дар доираи рақобатҳои шашумин бозиҳои ҳамбастагии исломӣ дастаи волейболбозбонвони тоҷикистон бозии сеюми худро анҷом дод. ин навбат волейбол духтарони мо муқобили яке аз дастаҳои пурқудрати мусобиқа дастаи волейболбозони Туркия вориди майдон шуданд. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи саудӣ шаҳри Риёз баргузор гардид ва бозингарони ҳарду даста бо рӯҳияи баланд ба майдон қадам гузоштанд. қаблан волейбол духтарони мо ду бозӣ анҷом дода буданд ки якеро бо пирӯзӣ ва дигареро бо бохт пушти сар карданд. мусобиқаи имрӯза яке аз пуршидатарин ва пурҳаяҷонтарин рақобатҳо барои волейболбозони мо ба ҳисоб мерафт. бо вуҷуди таҷрибаи бештар ва сатҳи баланди бозии туркҳо духтарони мо бо рӯҳияи қавӣ ва ҷасорат дар ҳар пайд мубориза бурданд. натиҷаи ниҳоӣ вохӯрӣ дар се пайд бо ҳисоби 25-3, 25-11 ва 25-10 ба нафъи мунтахаби Туркия ба анҷом расид. бо ин натиҷа дастаи волейболбозбонвони Тоҷикистон бохти дуюмашонро дар доираи бозиҳои ҳамбастагии исломӣ ба қайд гирифтанд. бо вуҷуди нокомӣ бозингарони мо рӯҳафтода нестанд. онҳо иброз медоранд ки бозӣ бо дастаи пурқуввате чун Туркия барои онҳо як таҷрибаи хубе мебошад. ин гуна сабқатҳо на танҳо маҳорати техникӣ, балки устувории рӯҳии варзишгаронро такмил медиҳад. волейболбозбонвони тоҷик ҳамоно имкони идомаи мубориза барои медали биринҷии мусобиқаро доранд. онҳо таъкид мекунанд ки ҳадаф на танҳо ғалаба, балки нишон додани сатҳи варзиши тоҷик дар арсаи байналмилалӣ мебошад. дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ ки рамзи ваҳдат ва дӯстии кишварҳо мебошад, иштироки варзишгарони тоҷик худ як комёбӣ ба ҳисоб меравад. волейболбозбонвони мо бо ҳар зарба ва ҳар қадамашон кӯшиш доранд то номи Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардоранд. мо имкони хуб дорем ки барои ҷои сеюм бозӣ кунем. аввал мо барои аз гурӯҳ баромадан як бор бозӣ мекунем ва баъд аз он як бор дигар барои ҷои сеюм. Эрон низ хело дастаи пурқувват аст ки мо бо онҳо дар Узбекистон бозӣ карда будем. ба мо ғолиб баромаданд ба ҳисоби 3-0, вале баъд аз он мо хело тамринҳои зиёд, тамринҳои беҳтаре доштем ки мо низ як қадам пештар баромадем ва фикр мекунам ки мо ғолиб мебарем.